Салом алейкум тамошобинони азиз, тамошобинони канали Мошин Бозор ТЖ. Инак бо дархости дӯстони зиёд, шумо дӯстони азизомо, мо боз ба бозори Панҷшанбе омадем. Имрӯз ҳаракат мекунем аз нарху навои бозор барои шумо маълумот диҳем. Чӣ хеле ки медонед, инак якум моҳи тобистон дар шаҳри Хуҷанд фаро расидааст, яъне моҳи июн аст. Пухтупази меваҳо дар авҷ. Ҳозир то ҳадди имкон аз нарху навои бозор барои шумоҳо маълумот медиҳем. Дӯстон, агар навор ба шумо бисёр писанд омада бошад, ҳатман лайк мондан ва обуна шуданро фаромӯш накунед. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар комментариҳо менависед, бародар, як дар ҳаққи муҳоҷиронам дуо кунед гуфта, мо дӯстони азиз дуо мекунем, ки илоҳим тамоми муҳоҷирони Тоҷикистон соғ саломат ба пеши падар модар ва аҳли оила хонаводашон баргашта бо сари баланд биёянд ва иншоаллоҳ ҳамин дуо мекунем, ки чизе орзуҳошон бошад, Худованди таоло расонад, боқӣ сарбаланду хонаобод бошад. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки дида истодед, мана инҷо даромадгоҳи асосии бозори Панҷшанбе. Мана ба фикрам бозор соли 1964 ба фикрам таъсис ёфтагӣ, солаша болошта нависагӣ 1964 гуфта. Инҷа даромадгоҳи бозор, даромадгоҳи асосӣ, чӣ хеле ки гуфта истодем, мана инҷа колбаса, малбасаҳо, фурӯш дар авҷ. Мана чӣ хеле ки дида истодед, савдо дар бозор дар ҷоши фурӯш аст, дар авҷ. Мана ҳама ҷо тинҷи амонӣ, худо хоҳад иншоаллоҳ. Аз нарху навои нонҳо барои шумо маълумот медиҳем. Чанд пул ино? Нон 2 сомон. Оби инҳо? Нони оби. Мана бо инҷанда нони оби ҳаст. Чанд пули? 2 сомони, нони оби 2 сомони. Ин нон чанд пул? 2 сомон нони оби. Бисёр аҷоиб. Ин нони шумо чанд пул? 1.5. Оби ин? Ин чанд пуле? Фатир ми? Фатир равғани буда 5 сомон. Хеле ки дидед, 5 сомон. Инаш нони самарқандча, самарқандча. Нони хонагӣ самарқандча чанд пули? 2.5 сомон. Мана беҳтарин нон. Ҳозир нархи маҳалла маърама. Ё чанд пуле? 8 сомон. Чанд пул то чанд пуле зомбучаҳо? 5 сомон то чене? То 8 сом, 5 сомон то 8 сомон. Мана инҷа тарбуз. Тарбузо мана. Ака, тарбуз чанд пул? Тарбузо чанд пули? 5 сом то чене? 10 сом 15 сом, 10 сомон 15 сомон. Банана, банан. Ин бананатон чанд пуле биче? Калонаш 2.5, майдаш 3 сом. Не, майдаш 2.5, ин калонаш 3 сомонӣ буда. Арзон бешуда аст, бо харидор бошад. Мана лекин ноно серо. Мана нон. Нон худо шукр сероб. Мана мани нон. Мани нон 2.5 сомон. Мана. Ин нонҳои куҷоин? Кадом новойхона? Ин ширдор ми, равғандор ми? Ҳамту оби, 2.5 сомон. Мӯл гирам бо арзон мешавад. Весаш калон буда. Ин чи? Мани нони сиёҳтон? Инам 2.5 сомон. Мана хлеби олӣ 2.5 сомон. Нони олӣ. Инҷа бисёр намуди нон. Ин дуи, ин оби, ин нон. Чиста оби, мана ин нонҳои зӯр. Мана инҷа чемоқчиам будааст. 20 сомон. Чанд пул? 20 сомон, а? 20 сомон будааст чемоқчи. Ин гурунҷи девзира, ин исфера, чанд пули? 20 сомон. Келаш 20 сомон, а? Ини панҷакен чанд пул? Панҷакентам 20. Кенҷи ёви худомо чанд пул? 13 сомон. 13 сомон, на ин? Ҳаво ҳамту бени? Ин гурунҷи зӯри нарзаш 13 сомон. Ошам зӯр несидагиси ҳамин ҳое. Ин кенҷи галамайдон. Мо беҳтарин гурунҷ. Кенҷи ёва. Ини куҷо то? Кенҷи ёва ин чанд? 13 сомон. 13 сомон. Ту ҳамту бардори чи ҳаво? Ҳамту рези чи як бени? Бародаро кенҷи ёва. 13 сомон. Пиёз чанд пул? Пиёз чанд пул ака? Мебахшед. 5 кило за. Ин чие? Картошка. Картошка 5 сомон. Картошка 5 сомон, сабзи чи? 3 кило за. 3 кило за. Ин карам кило чанд ака? Кило 2.5, а? Килош 2.5 сомон. Раҳмат ака. Ин номаш яки номаш? Зардолу лола. Чанд пул ин? 4 сомон. Мани зардолу лола буда. Зардолу хушбӯй. Ин гелосон чи не? Гелос 10. Гелос 10 сомонӣ. Инашам да? 10 сомон. Шафтолу чи биче? 8 сомон. 8 сомон мана. Хлебтон чанд пул? Сафедаш дунума, сиёҳ чи? Сиёҳам дунумӣ буда. Хлебои беҳтарин. Мана ҳозир нарху навои мошу нахӯрду лӯбиёҳои ҳозир шумо мегӯем. Ман пирловка. Чанд пул ин пирловка? Инҷа 7.5 не 7 сомонӣ мешавад ин бозор. Ман инҷа мош. Ин мошҳои куҷо? Мошҳои Ӯзбекистон. Чанд пул? 15 сомон. Инҷа 16 гуфтагӣ бо арзон мешавад. Ин нахӯдҳои Ҷалолобод ин чанд пул ин? Ин 13 сомон буда. Бо ман инҷа ин мош ини куҷо ин мош? Веси худомо 14 сомон. Веси худомо 14 сомонӣ мешавад. Инҷа ҷавари ҳа. Чанд пул ин? Ин чанд пул? Косаш 4, килош 13. Косаш 4, килош 13 сомон. Мана балга. Балгаро, мана килош 2.5 сомон, 3 сомон балгарои бисёр олӣ ҷаноб мана. 2.5 сомон, 3 сомон бисёр оптови дуни бозоранда. Ин нахӯдзибон чанд пул? 5. Ин бодомо чи? Ино 70, не 65 кило. Ина 70 сомонӣ. Инҳо 60 сомонӣ. Мейиз чи мейиз? 30 сомон. 30 сомон, ҳа? Қоқ чанд пул? Қоқ 18 сомон. Чемоқ чи? Чемоқ 20. Чемоқ 20 сомон. Ин помидоро чанд пулӣ? 4.5 сом. 4.5 сомон, ҳа? Ин чи? Бодарин 4 кило 10. 4 кило 10 сомон, 2.5 сомон я. Ин куҷо ака помидоро? Хатаган. Хатаган, а? Ин бодарин ки? Ин чанд пул? Ин нархи гӯшт агар устахондор гиртон 45, лаҳм гиртон агар 60 сомонӣ. Мана даромади бозоранде маҳрама. Яъне боз худнабораи шербобориҳои зӯриҳам ҳаст. Ин маҳрама даромади бозоранда равғанои беҳтарин аст. Равғанои пахта, равғанои мани семишка, сони бо равғанои бо чӣ хелтоне? Алифки масла, равғанои зағир ҳаст, равғани зағир ошбе. Ё чанд пул кун? Равғани зағир 1 литр ай 25 сомон, 100% натурални. Мани пахтаҳои нав, ин доня, мани ошбе, мани маъракаҳо зӯраш ҳамин буда. Чанд пул? 65 сомон. Доғ шудаги ай? Ин уже худаш доғ шудаги тайёр. Яъне равғани алейнатон чанд пул? Алейна 65 сомон. Азизон чи? Азизон 55 сомон. Авангар чи? Авангар 50 сомон. Нанем мегӯсид алифки маслатон чанд? Чанд пул? Яъне 25 сомон барои доругӣ мегӯсид. Ё алифки масла 25 сомонӣ. Ин мана даромади бозоранда ҳаст. Марамандале. Мана ин равғани пахта килош 12 сомон 80 дирам. Моина фуроид. Шумо намефуроед? Равғани гов чанд пул? 12. 12 сомона? Овозам намефурод ме? Мефурод овозам. Равғанои пешқадам. Мана сабзӣ, сабзиҳои нава ин 2.5 сомон нархаш мана маҳрама. Картошка мана 4 сомонӣ шудаги мана картошкаҳои нав. Ин сурхаш чи? Ҳа ҳа, ин наштагиш, наштагиш 4 сомонӣ. Шалғам 2 сомона. Шалғамҳои сероб навда. Лаблабуи бомаза будааст 1.5 сомон. Пиёз яъне 1 сомон. Пиёзи рӯзғор дорем, яъне калонтараш 1 сомону 25 дирам. Маҳрама. Ин сабзитон чанд пуле? 3 килош 5. Ин кӯна? Инаш чи? 1.5 сомон сабзиҳои кӯна. Ҳа не. Ин шумо чанд пул сабзӣ? 1.5 сомона. Ин наваш чи? Нав. Нав 1.5 сомон мушак сабзӣ. Ин кӯнаша ин бо? Ин чанд? 2 сомона. Чӣ видео гуфтасӣ? Нархи сабзие. Инаш чанд пул? 1.5 сомон. 1.5 сомон мана сабзӣ арзон мана. Мана пиёз 80 дирам 1 сомон. Нест, нест. 80 дирам мана пиёз. Чанд пул? 2 сомон. 2 сомона? Ин нав мекунед? Нав, нав. Сабзиҳои нав 2 сомон мана. Калон калон. Нақши? Инам 2 сомон мана. Нав да ҳама сабзиҳои нав мана. Мана. Инашам 2 сомона. Ин нав мекунед? Ин кӯна? Сабзи кӯна. Ин дарунаш супсур. Мана 2 сомон. Чанд пули ака ин картошка? 5 сомона. Картошкаҳои куҷо ин? Ин картошка Ғозиё, картошкаи Пулод. Ҳа ҳа ҳа. Инҳоям 5 сомонӣ? Ҳамаш 5 сомонӣ картошкаҳо. Ин чанд пули? 5 сомона? Мӯл гирад арзон мешавад, ҳа? 4.80 мешавад. Инаш чи ин майдаост? 3 сомон. Мӯл гиритон 270 280 мешавад. Ин бо картошкаи калон. Ин чанд буд? Ин шиштагӣ ми? Шиштагӣ. Не, саломат бошед худо. Ина шиштагӣ, нашӯидагар намехарад. Лой мешад. Лой назараш бенур менамояд харидор. 5 сомона бо арзон мешавад. Не, арзон. Харидор биёд агар. Ҳа, харидор 150 кило мегирам, гуфт тӯйба. Ҳа. Бихоҳад арзон кунед. Ҳа, шиштагӣ. Ин чӣ чанд буд? 4 сомона. Ин шиштагӣ ҳа? Шиштагӣ чанд буд? Инам шуд. Инаш чӣ? Инаш чӣ? 4.5 сомона. Чанд пулӣ? 3 кило 10 сом. 3 килош 10. Инаш чӣ? 4 метиям. 4 сомона. Инаш чӣ? 3 сомона. 3 сомона. Ё чанд пули картошка? 4. Инаш ҳам 4. Ё ин куҷо аст? Уретепа. Уретепа, ҳа? Картошкаи Уретепа Истаравшан, ҳа? 4 сомонӣ. Яъне бо ин майдаҳош арзонтар дига. 4 килош 10 сомон. Мана рӯзғордорӣ марама. Ҳама намуди картошкаҳо ҳаст. Иншоалло ҳама ҷо сери пурӣ амонӣ. Мана дӯстони азиз, помидор 4 сомону 50 дирам. Хеле ки дида истодед, помидорҳои беҳтарин. Ин куҷо аст? Меҳсни худомо. Мана помидори худомо. Мана ин катаган 4 сомону 50 дирам дӯстон. Мана чанд пуле? Қимат не? 3 сомону 50 дирам буданд. Агар омада савдо кунтон 3 мешавад, на? 3 сомонӣ мешавад. Мана балгаро беҳтари, мана галупсиве зӯр. Мана хеле ки дида истодед. Мана ин куҷо ин дӯстон? Месни ини худомо, балгарои месни. Мана 4.5 сомона. Ҳамин бодиринг орзу, ҳа? Инҳо куҷо? Бодиринги куҷо? Орзу. 4 сомону 50 дирам. Мана мана бо инҷаам ҳаст. Мана 4 сомону 50 дирам. Инҷа помидор 5 сомонӣ. Мана инҷа бо зомбуча мегӯ 5 сомона. Инаш чӣ? 6 сомонӣ. Мана ҷеҳо мана кунеша додагӣ уже полу ҷудо кардагӣ. Мана ин шеринда ё 6 сомон, инҷа 5 сомонӣ. Мана ҳай дӯстони азиз, мана чӣ хеле ки дида истодед, худо хоҳад бозор сери пурӣ амонӣ. Мана тамоми меваҳо уже пухта расидагӣ. Чӣ хеле ки дида истодед, ҳамаи меваҳо пухта расидагӣ. Мана ин шафтолу 6 сомон. Мана сепча, сепча, мана инҷа гела. Ин себои шакарсеб. Шакарсеб ҳам месни худомо. Месни ини худомо беҳтарин себчаҳо. Мана чанд пулӣ? Ин 6 сомон. Ин 6 сомон. Мана майдачаш. Ин 10 сомон. Ин калони бо уту. Боғи миллӣ инҳо. Подшоҳхӯракашаи боғи миллӣ 10 сомон. Мана инҷа зардолуи қандак. Чиста қандак. Мана 5 сомон. Мана инҷа бо зардолу. Инам қандак? Ин қандак, инам қандак. 5 сомон. 5 сомон. Инҷа шафтолуи боғи миллӣ. 7 сомон. Ин лучак ани очиқалача. Ин шафтолуи лучак, ин очиқалача 11 сомон. Инам очиқалача, инам ин даш. Ин чӣ намудаш ин шафтолуе? Ин вай. Инам мӯдор. Мӯдор, ҳа? Мӯдор. Ин чанд? Вай 10 сомон. 10 сомон, ҳа? Ин 10 сомон. 8 сомон лучаки ани очиқалача, ҳаҷмаш майда тамом. 8 сомон лучаки аз они очиқала. Че фақат ҳаҷмаш майда буда. Ҳо, вай яшканги вай буд. Ани сарчақай месни вай. Чанд пул? Вай вай 8 сомон. 8 сомон. Ин сарчақай месни ини худомо. Вай қандаки поинанги 5 сомон. Ин қандаки поинанги 5 сомон. Ани ҳаминҷа қандак. Мана, дӯстони азиз, гӯшти лаҳм 63 сомон. 63 сомон. Яъни сагондора ин ё инглиски метидаки? Гӯшти бихин. Гӯшти бихин чанд пул? 48 сомон. 48 сомон. Мана, бо инҷана гӯшти гӯсон ҳаст. Ин чанд пул, ака? 55 сомон. 55 сомонӣ. Равғани думба чанд пул? 55 сомон. Мана, марҳамат. Дӯстони азиз, инҷа маркази савдои баржи монед, исмаш гостиница «Меҳмонхонаи Шарқ». Чӣ хеле ки дида истодед, «Меҳмонхонаи Шарқ». Инҷа бештар савдо мешад ҳозир, лекин там шудаги савдо. «Меҳмонхонаи Шарқи» хеле ки дида истодед, бисёр як кӯҳу шомоти хос кида истодааст, бисёр зебо шуда.